новобаста сардии ҳаво дӯстдорону дилбохтагони гӯштини ҷудо давоми 2 рӯз дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон ҷамъ омада сабқатҳои варзишгаронро аз наздик пайгирӣ доштанд. дар навбати худ варзишгарон ҳам кӯшиш мекарданд ки дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон дар соли 2025 ҳунарнамои арзанда нишон дода ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёбанд. ҳафтаи дуюм аст ки маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон чемпионатҳои ҷумҳурии тоҷикистонро оид ба намудҳои гӯштин мизбонӣ карда истодааст. ҳафтаи гузашта мо рақобатҳои гӯштини тарзи озод ва юнонурумиро пайгир будем ва ин ҳафта бошад сабқатҳо аз гӯштини ҷудо миёни калонсолон баргузор шуда истодааст ки нерӯсанҷиҳо давоми 2 рӯз 20 ва 21 декабр баргузор мешаванд. бояд қайд намоем ки дар мусобиқа рақобатҳо аз рӯи 7 вазн ба миён гузошта шудааст ва варзишгарон аз ҳама манотиқи кишвар ҷамъ омаданд ва миёни ҳам барои унвони қаҳрамони тоҷикистонро дар соли 2025 ба даст овардан мубориза мебаранд. ҷамъоҷам зиёда аз 250 варзишгар барои иштирок кардан дар ин мусобиқа номнавис шуданд. як нуқтаро бояд қайд намоем ки аз ҷониби президенти федератсияи ҷудои тоҷикистон исмоили маҳмадзоир барои ғолибон дар ҳамаи вазнҳо ҷоизапулӣ муайян шудааст. барои ғолибон дар ҳамаи вазнҳо 10 000 сомонӣ, ба барандагони нишони нуқра 7 000 сомонӣ ва ба барандагони медали биринҷӣ 5 000 сомонӣ ҷоизапулӣ дар баробари медалу диплом тақдим мешавад. дар ин чемпионат бошад бисёртар ҷавонон баромад доранд ки мақсади федератсия мақсади тими мунтахаба пурқават кардан аз ҳисоби ҷавонон мебошад ки чӣ хеле ки мо медонем аз 2026 сар карда моҳи июн аз гранд-слами Монголия имтиёз барои рохати олимпӣ сар мешавад ки барои ин мақсад ин аст ки тими мунтахаба пурқават аз ҳисоби ҷавонон кардан ва дар сафарбар ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ва машқҳои дастаҷамӣ ки дар барои 2028 омода шаванд. рақобатҳои мусобиқаи ҷудои чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон аллакай шурӯъ шуданд. таи 2 рӯз баргузор мегардад. рӯзи 20 ва 21 ки зиёда аз 250 нафар варзишгар дар ин чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон иштирок мекунанд. ин ба ҷавонон низ имконият медиҳад ки дар чӣ хеле ки ҳаст дар зиёд мусобиқаҳо 2 нафарӣ иҷоза дода шудааст. мо метавонем ки варзишгарони ҷавоне ки дар ин ҷо чемпион ғолиб меборанд мо сафарбар кунем ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ шарафи кишвармонро баланд барбарем. дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон дар соли 2025 варзишгарони шинохта ба монанди муҳаммад солеҳ қувватов, меҳрзод суфиев, мулло раҷаб халифаев, ёсин бобокалонов, искандар маҳмад хоҷазода, масъуди аҳмадзод, абдуллои ориф, абубакр шеров, абубакр боқиев, авназар назаров, саидҷамол алимардонов, задахон хурмоналиев иштирок доштанд. лекин набудани чеҳраҳои муваффақ ба монанди эмомалӣ нуралӣ, обид ҷебов, муҳиддин асадуллоев, сомон маҳмадбеков, ҷаҳонгир маҷидов ва темур раҳимов мухлисонро нигарон карда буд. онҳо бар он назаранд ки дар кишварҳое ки ҷудо рушд кардааст варзишгаронашон барои иштирок кардан дар чемпионатҳои кишварашон талош меварзанд, аммо дар мо баръакс аст. мо низ барои ҷавоб гирифтан аз ин суол бо намояндагони федератсияи ҷудои тоҷикистон ҳамсӯҳбат шудем. бисёрии варзишгарони мо бо дастгирии раиси федератсияи ҷудои тоҷикистон муҳтарам исмоили маҳмадзоирӣ дар машқҳои дастаҷамӣ ҳузур доранд. аз он ҷумла Сомо Маҳмадбеков,
Обиджебов ва дигар ҷавонони мо дар ҷопон ва баъд аз ин дар Корея тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон аз 12 январ то 25 рақамҳои яки тими мунтахаб барои омодагӣ ба гранд-слами Париж омодагишон мебинад. Барои ҳамин мо имконият дода истодаем ба ҷавонон ки тими мунтахаб аз ҳисоби ҷавонон ҳам пурқувват шавад ва ба ҷавонон як имконияти бисёр бузург мешавад ки ҷавонони мо ҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва чемпионатҳои Осиё ва чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кунанд. سبب اشتراک کردن در این چمپیونات رقم یک تیم دسته منتخب جمهوری تاجیکستان در آن است که بعضی در مشق‌های دسته جمعی قرار دارند در ژاپن نصفشان بعضیشان به سبب بیماری بودنش اشتراک نمی‌کردند ولی در این چمپیونات چهره‌های دسته یکچین که نمایان هستند یعنی مانند شیروف و مانند صوفی و مانند قواتوف و دیگر ورزشکاران اشتراک کردند و ما امیدواریم که در رقابت‌های فینالی با چهره‌های نو که می‌برند گشتی می‌گیرند. дар рӯзи аввали чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон дар соли 2025 рақобатҳо дар вазнҳои 60, 66 ва 73 килограмм доир шуд. сабқатҳо аз марҳилаҳои муқаддамотӣ оғоз ёфта аз лаҳзаҳои аввал мо шоҳиди муборизаҳои ҷолибу пуршиддат гардидем. хусусияти фарқкунандаи чемпионати имсола дар он буд ки дар баробари паҳлавонони таҷрибадор ва варзишгарони ҷавон низ имконият дода шуда буд. аз ҷониби раис федератсияи ҷудои тоҷикистон дар ҳама категорияҳо наврасон, ҷавонон ва калонсолон ҳам дар чемпионатҳои тоҷикистон маблағҳои пулӣ яъне муайян шудааст, муқаррар шудааст ки ин ҳам боз рӯҳияи варзишгаронро ин дастгирӣ гӯем ки рӯҳбаланд мекунад ва онҳо кӯшиш мекунанд ки боз ҳам натиҷа нишон медиҳанд. инро чӣ гуна қайд мекунед? در مدت 4 سال میشد که بعد از اومدن به فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان تعیین شدن محترم اسماعیل محمدظاهر رئیس فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان تمام چمپیونات های جمهوری تاجیکستان یعنی نورسان، جوانان و کلانسالان مبلغ گذاری کرده میشد یعنی مبلغ گذاری مکافات های پولی و دیگر مسابقه های جمهوری هم اگر برگزار میگردد در آنجا مکافات پولی داده میشد. این دستور و سپارش رئیس فدراسیون محترم اسماعیل محمدظاهر میباشد که برای رونق و رواج دادن گشتین جودو برای هوسمند کردن ورزشکاران و همه ورزشکاران که سزاوار جای یکم دوم سوم میشن مکافات پولی داده میشن. бо наздик шудан ба даврҳои ҳалкунанда ҳаяҷон боз ҳам бештар мешуд. дар роҳ ба сӯи финал мо шоҳиди рақобатҳои ниҳоят пуршиддат гардидем. дар баробари пирӯзиҳои бархе аз чеҳраҳои муваффақ бухти баъзе варзишгарони шинохта низ нишон дод ки ҳар нафаре заҳмати бештар кашидааст натиҷаашро дар майдон мебинад. кори доваронро ҳам аз мадди назар набояд дур гузошт, чунки масъулияти бештар дар мусобиқа ба зиммаи онҳо буд. кори доваронро ҳамчун як довари дараҷаи байналмилалӣ шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед?
мо дар тоҷикистон зиёда аз 11 довари дараҷаи байналмилалиро тайёр кардем ва дар мусобиқаҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва ёра ҳамчун довар мемонем барои таҷриба гирифтан ва ҳар сол мо кӯшиш мекунем ки барои имтиҳоное ки дар хориҷа мезанам барои довари дараҷаи байналмилалӣ гирифтан дар мусобиқаҳои берун аз ватан иштирок кунанд. Чӣ хеле ки ба маго маълум аст, имсол бори аввал дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси дастур ва супориши раиси федератсияи дзюдои ҷумҳурии тоҷикистон ҷоми осиё баргузор гардид. Ин ҷоми осиё барои он гузаронда шуд ки барои рушди дзюдои наврасон ва ҷавонон, чунки ҷавонон ва наврасон ин ояндаи дастаи якачини ҷумҳурии тоҷикистон аз намуди дзюдо мебошанд ва барои таҷриба гирифтан мо бояд чунин мусобиқаҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон гузаронем. ва сатҳи доварӣ дар ин мусобиқа бисёр хуб аст ва доварони нав ва доварони таҷрибадор кор карда истодаанд. ҳамин тавр баъд аз рақобатҳои диданӣ рӯзи аввал дар марҳилаҳои муқаддамотӣ мо ба сабқатҳои ниҳоӣ расидем. рақобатҳои финалӣ аз вазни 60 килограмм оғоз ёфт. финали ин вазн миёни ду довталаби асосӣ муҳаммад солеҳ қувватов ва меҳрзод суфиев сурат гирифт. рақобате ки аз дақиқаҳои аввал пур аз ҳаяҷон буд. ҳар ду варзишгар бо эҳтиёткорӣ ва ҳамзамон бо ҷасорат ҳунарнамоӣ мекарданд. дар ниҳоят дар як нерӯсанҷии пуршиддат меҳрзод суфиев бо як имтиёзи вазари ва ду имтиёзи юко ғолиб омада сазовори медали тилло шуд. муҳаммад солеҳ қувватов ба гирифтани медали нуқра ва рамзиддин азизов бо шокир ғоибов ба гирифтани медалҳои биринҷӣ даст ёфтанд. این مسابقه خیلی برای من مهم بود. من یک دفع سزاوار جای سوم و یک دفع دیگر سزاوار دوم گردیده بودم و من خیلی برای این مسابقه با همراهی استاد رجبوف آمادگی دیدم که من در این مسابقه چمپیون گردم. چند دفعه است که با اون محمد صالح قوتوف قوازمایی می‌نماییم. این ورزش است، ما بیرون از تتایم باشد برادر هستیم و در درون تتایم باشد ما با همدیگر قوازمایی میکنیم و من به خود باوری داشتم که غالبیت را به دست میبرم. این مسابقه خیلی برای من مهم بود که من باید در اینجا چمپیون میگشتم. البته هدف اساسی ما این بازی المپیک است. هر یک ورزشگر آرزو دارد که در بازی المپیک اشتراک کرده شان و شرف دولت خیش را بلند بردارد. دستاوردی کلوبی ورزشی پرویز ثابت می‌باشم که یکمین بار در این مسابقه چمپیونات تاجیکستان بین کلانسالان راه یافتم. در اینجا همه مهنت‌های استادان فاروق صابیرов، منوچهر صابیرов و جمشید خلیلov بودند که از من خیلی یک باوری خوب داشتند و تمرین‌های ما هم آمادگی ما هم خیلی خوب بود برای این مسابقات و در این مسابقات یکمین مرتبه با بزرگسالان قوازمایی کردم و سه تای آن را مغلوب کردم و در چهارمین باشد با یک ورزشکار بزرگسالی که نام مهرزاد صوفیف دارد که خیلی یک مهارت بلند دارد. در آنجا من با کم خطاگی که این از سبب خردسالی هم من فکر میکنم هست، در آنجا راه به خطاگی دادم و در آنجا من باختم و در جای سوم باشد من خیلی یک با آسانی حریف خود را مغلوب کردم و از دستاوردی خوردم قناعتمند هستم، ولی که میخواستم جای اول شوم و هستن که خطاگی هایی که من بسیار به آنها راه میدهم با دفعه های دیگر به این خطاگی ها را اصلاح کرده سزاوار جای اول گردیم و در دیگر مسابقات های جهانی که در کوی تاجیکستان هم چمپیونات جهان و هم گرند اسلام و گرند پری ها برگزار میگردد پرچم دولتی خودمان را بلند برداریم. باخت هم نباشد پیروزی نمیشود، چون که هر یک باخت تجربه میشود و از اشتباهی کرده برطرف میکنید تا غالبیت به دست بیاری. از باختی که از مهرزاد صوفیوف داشتید شما رو راه افتاده نمیکند؟ نه، راه افتاده نمیکند. کمی خطاگی ها راه دادیم
ман фикр мекунам ки ҳама хатогиҳои ман ба фоида аст ки дар ҳоло мусобиқотҳо зиёд мешавад. ҳоло ман хеле ҷавон ҳастам, ёш ҳастам ки дар ин мусобиқа чандин маротиба иштирок мекунам. Ман фикр мекунам ин хатогиҳо ба ман лозим буд ки аз рӯи инҳо мо кор кунем, бо устодонам меҳнат кунем ва дар давраҳои дигар ба ин хатогиҳо роҳ надода сазовори ҷои аввал гардем. дар вазни 66 килограмм роҳи худро то финал Искандар Маҳмадхоҷазода ва Сарвар Абдушукуров бо заҳмату иродаи қавӣ тай намуданд. рақобати финалӣ миёни онҳо воқеан ҳам тамошобо буд. дар вақти асосӣ ғолиб муайян нашуд ва қувозмоӣ ба вақти тиллоӣ рафт. лаҳзае ки ҳар иштибоҳ метавонад тақдири медалро ҳал кунад. дар дақиқаи ҳаштуми рақобат Искандар Маҳмадхоҷазода бо ба даст овардани имтиёзи юко пирӯз шуд ва унвони чемпиони Тоҷикистонро дар соли 2025 ба даст овард. Сарвар Абдушукуров соҳиби медали нуқра ва Муллораҷаб Халифаев бо Ориф Додов барандагони медалҳои биринҷӣ шуданд. ҳамин мавқеият хеле хуб буд ва билохира тавонист Искандар Муҳаммадхоҷазода билохира тавонист ки бо партофти ҷолибаш инҷо ба гирифтани имтиёзи юко мушарраф гардад. тариқи худандози ҷо ҳаракат кард, партоф намуд ва юкоро довар ба ӯ баҳогузорӣ кард. сараввал мефаҳмем ки вобаста ба рақобате ки бо Муллораҷаб Халифаев доштед, баъдан ба Сарвар Абдушукуров мегузарем. Чӣ гуна буд рақобат бо Халифаев? Муллораҷаб Халифаев яке аз паҳлавонони беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва дар рақобат бо ӯ чун ҳар вақта мо баромадем, рақобат кардем ва гӯштин рақобат бисёр пуршиддат буд ва ман тавонистам як лаҳзаи хуберо дарёфт карда партоб анҷом додам ва бо имтиёзи ипон баҳогузорӣ шуд. хуб, омодагиҳо чӣ гуна буданд? боварӣ буд ки метавонед дар муқобили Халифаев сараввал ғолиб шавад? вале ҳар як варзишгаре ки боварӣ надошта бошад ба орзуяш расидан хеле мушкил мебошад ва боварӣ буд, тайёриҳо ҳам низ хуб буданд ва тавонистанд ки имрӯз сазовори ҷои аввал гарданд. рақобати финалӣ ҳам бисёр пуршида буд ки ба вақти иловагӣ расид ва дигар ҷои ақиби рафтан набуд, чунки ин ба финал баромадан дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ин кори осон нест ва тавонистам ки пирӯз гардам. ҳадафи мо ин куштини грандслами душанбе мебошад. аввалин мусобиқаи ман фикр мекунам ва рақобатҳо таҳти мураббиёнам Фарод Раҳматуллоҳ, Фароду Муҳаммадбек сурат мегиранд ва кӯшиш мекунам ки рақобатҳои худро дучанд кунам, чун ин грандслам аст ва варзишгарони бо таҷриба аз ҳамаи давлатҳои хориҷа меоянд ва кӯшиш мекунем ки рақобатҳои худро зиёдтар кунем ва парчами азизамонро баланд бардорем. финали вазни 73 килограмм яке аз рақобатҳои асосии рӯз ба ҳисоб мерафт. Масъуди Аҳмадзод, ҷоизадори грандслами Улан-Батори соли 2025 бо Абдуллои Ориф рӯбарӯ шуд. аксари мухлисон маҳз Масъуди Аҳмадзодро ғолиб медонистанд, аммо ҷудо боз як бори дигар исбот кард ки татами меҳнати зиёдро қадр мекунад. Абдуллои Ориф дар дақиқаи дуюми рақобат имтиёзи юкоро ба даст оварда то анҷоми қувозмоҳӣ ин бартариро ҳифз намуд ва бо ҷасорату матонат сазовори ҷои аввал шуд. Масъуди Аҳмадзод ҷои дуюм ва Бинёмин Назиров бо Мусо Саъдуллоев ҷойгоҳи сеюмро касб карданд. омодагиҳои мо хеле хуб буд. баъд аз ҷароҳат бардоштаамон
боз тонистем ба майдон баргардем ва хеле омодагӣ хуб дода будем барои мусобиқа. машқҳои дастаҷамона гузаронида будем ки имрӯз тавонистем ғолиби мусобиқа шавем. худам дастпарвари хисрав шоев аз шаҳри кӯлоб мебошам. машқҳои дастаҷамонаон дар клуби варзишии Парвиз Собиров гузашт бо ҳамроҳии устод Парвиз Собиров, Фаррух Собиров. хеле тайёриҳои хуб дида будем ва тонистем ки ғолиб шавем. рости гап ҷое ки кор аст унҷа камбуди ҳатмӣ мешавад. агар бигӯем ки мо камбуди корем хусусан кофтан дар кор нест, на балки кофтан вақти умро дуруст кардан дар кор. инҷа мусобиқа дараҷаи олӣ гузашт меёбад. яъне ки ташкилоти мусобиқа, доварӣ, варзишгарон. дар рӯзи аввали чемпионати тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон рақобатҳо дар вазнҳои 60, 66 ва 73 килограмм доир шуда буд ки дар ҳамаи вазнҳо беҳтаринҳо муайян шуданд. имрӯз бошад нерӯсанҷиҳо дар вазнҳои 81, 90, 100 ва ба изофаи 100 килограмм доир шуда истодааст. рақобатҳои муқаддамотӣ оғоз шуданд. мо пайгир мешавем ва аз ҷараёни нерӯсанҷиҳои рӯзи дуюми мусобиқа шуморо бохабар мегардонем. рӯзи дуюми мусобиқа низ мисли рӯзи аввал бо нерӯсанҷиҳои муқаддамотӣ оғоз ёфт. аз субҳи барвақт толори маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон пур аз варзишгарон, мураббиён ва ҳаводорони ҷудо буд. ҳар як варзишгар бо орзуи пирӯзӣ ва бо умеди ба финал расидан рӯи татамӣ мебаромаданд. дар ин қисмати мусобиқа мо шоҳиди рақобатҳои бисёр ҷолиб, партофтҳои зебо ва маҳорати баланди варзишгарон гардидем. як нуқтаро бояд қайд намоем ки ҷудо ҳамеша варзиши ғайриинтизориҳо аст. маҳз аз ҳамин марҳилаҳо бархе аз варзишгарони на он қадар муваффақ тавонистанд ки дар баробари чеҳраҳои шинохта пирӯзӣ ба даст биёранд. дар қатори инҳо шикасти варзишгарони маъруф ба монанди ҳақназар Назаров, Абубакр Шеров, Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода, Исроил Раҳимов ва чандин чеҳраҳои дигар диққати мухлисонро ба худ ҷалб намуд. дар маҷмӯъ рақобатҳои муқаддамотии рӯзи дуюм бисёр ҳам диданӣ ва пуршида пушти сар шуданд. ҳар нафаре ки заҳмати бештар кашид, ҳар касе ки омодагии ҷисмониву равонии беҳтар дошт, муваффақ шуд ба рақобатҳои ниҳоӣ роҳ ёбад. дар муддати 2 рӯз дар шаҳри душанбе бо дастури супоришҳои раиси федератсияи ҷудои ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам исмоил Маҳмад Зоҳир чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни калонсолон баргузор гардида истодааст. дар якум рӯзи мусобиқа дастаҳои хатлон, дастаи суғд ва дастаи минтақаи рашт сазовори ҷои якум шуданд. ин нишон медиҳад ки ин минтақаҳо бо як тайёрии хуб омадагиянд ва дар рӯзи дуюми мусобиқа мо интизорем аз дигар дастаҳо ки медали тирлоро ба даст оранд. пас аз анҷоми рақобатҳои муқаддамотии рӯзи дуюм маросими расмии кушодашавии чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон дар соли 2025 баргузор гардид. дар маросими кушодашавии мусобиқа намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон инчунин масъулини федератсияи ҷудои кишвар иштирок намуданд. зимни суханронӣ масъулин таъкид карданд ки ҷудокорони тоҷик сол ба сол сатҳи ҳунарнамоии худро боло бурда истодаанд ва имрӯз тоҷикистон дар харитаи ҷудои байналмилалӣ ҷойгоҳи хоси худро пайдо кардааст. қайд гардид ки дар оянда низ ба варзишгарони ин риштаи варзиш эътимод баста мешавад ва тамоми шароит фароҳам оварда хоҳад шуд, то онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ натиҷаҳои боз ҳам арзандатар нишон диҳанд. дар идомаи маросим ба мураббиёне ки курси ихтисосиро ҳамчун мураббиёни дараҷаи байналмилалӣ бо муваффақият ба анҷом расониданд, сертификатҳои федератсияи байналмилалии ҷудо тақдим карда шуд. инҳо сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар Муҳаммад Абдурахмонов ва мураббиён Сухроб Абдурахмонов ва Комроншоҳи Устопилиён мебошанд. тӯли 6 моҳ аз моҳи март бигем шурӯъ шуд курсҳои омӯзишии мураббигӣ барои
федератсияи байналмилалии ҷудо ки қариб ки 18 ҳафта дарсое ки тариқи онлайн гузашта мешуд ва дар моҳи декабр бошад аз 1 то 8 дарсҳои практикӣ мо яъне имтиҳонҳои практикӣ дар онҷо супоридем ва хушбахтона 3 нафар мо мураббӣ Суроб Абдураҳмонов ва Комроншоҳи Устопирон ва ман ин сертификатҳоро ба даст овардем. Тибқи қонуни нави Федератсияи байналмилалии ҷудо то ин курсро нагзарӣ яъне нахонӣ дар мусобиқот иштирок карда наметавонӣ. Аз қафои варзишгар баромадан мисол дар тамринҳое ки байналмилалӣ ҳастанд бигем бе ин сертификат иштирок карда наметавонӣ. Албатта мураббиёни мо Муртазо Носиров оло таҳсил дорад ва Тимур Баҷронов мураббии ҷавон ва Фарух Русобиров, Суроб Раимов ҳам аз моҳи январ шурӯъ мекунанд ба ин курсҳо. пас аз маросими кушодашавӣ рақобатҳои финалии рӯзи дуюми мусобиқа оғоз ёфт. Сабқати аввали ниҳоӣ дар рӯзи дуюм финали вазни то 81 килограмм буд. дар ин нерӯсанҷӣ Абубакр Боқиев ва Бахтиёр Бозоров пас аз ноком кардани рақибон дар сабқатҳои қаблӣ муқобили якдигар барои медали тилло рӯи гилем баромаданд. аз лаҳзаҳои аввал Абубакр Боқиев ташаббусро ба даст гирифт. ӯ бо фишори пайдарпай ва ҳаракатҳои муносиб рақибро таҳти назорат қарор дод. дар лаҳзаҳои аввал бо иҷрои дақиқи ҳолати аз якуми ӯ тавонист рақибро ба тахтапушт нигоҳ дорад ва пеш аз анҷоми вақт ғалабаро ба даст биёрад. ҳамин тавр Абубакр Боқиев барандаи медали тилло, Бахтиёр Бозоров соҳиби медали нуқра ва Абубакр Шеров бо Эҳсон Искандарзода барандагони медалҳои биринҷӣ шуданд. омодагиҳои мо барои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд буд. Бо ҳамроҳии устод Фарух Собиров машқу тамринҳои худро дар сатҳи баланд ба анҷом расондем ва имрӯз хушбахтона дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазни зери 81 килограмм ман бо 6 рақиби худ мубориза бурдам ва 6 рақиби худ ғолибият ба даст овардам, сазовори ҷои аввал гаштам. албатта дар соли 2026 нақшаҳо зиёд аст. мехоҳем ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ яъне Grand Slam, Grand Prix иштирок карда парчами давлатӣ азизамонро баланд бардорем. дар вазни то 90 килограмм ба финал ду варзишгари муваффақ Умар Расулов ва Музаммир Каримзода роҳ ёфтанд. рақобат миёни онҳо бисёр шиддатнок оғоз ёфт. ҳарду мекӯшиданд ки аввал мавқеи мусоидро пайдо кунанд ва барои касби имтиёз талош варзанд. бо гузашти вақт Умар Расулов тавонист ҷараёни рақобатро ба дасти худ гирад. ӯ бо истифода аз таҷрибаи бой ва назорати хуби ҳаракатҳо бартарӣ нишон дод ва дар натиҷа ғолиб омад. Саидҷамол Алимардонов бо Парвиз Абдураҳмонов дар финали вазни то 100 килограмм рӯбарӯи якдигар қарор гирифтанд. ҳарду ҷудокор бо омодагии ҷиддӣ ба майдон баромаданд. Парвиз Абдураҳмонов аввалин шуда тавонист бо як ҳаракати олӣ имтиёзи вазареро ба даст оварда пешсаф шавад. Саидҷамол Алимардонов то охири рақобат кӯшиш кард натиҷаро тағйир диҳад.
ӯ фишорро зиёд намуд ва танҳо муваффақ шуд ки як имтиёзи юбкаро соҳиб шавад. ҳамин тавр озмоии ин ҷуфт бо як вазари ва як юбка бо ғалабаи абдурахмонов хотима ёфт ва ҳамин тавр пардид ба гирифтани медали тилло ва чемпиони тоҷикистон дар соли 2025 шарафёб гардид. Сайҷамол бемеояд таҷрибаи калон дорад, 30 солаш ҳам калон аст, таҷрибааш калон. Ман сабаби машқҳоям бенеояд хуб буданд. Машқҳои саҳару бегаҳ дар зали муаллими Рауф мо меҳнату заҳмати худро зиёд карда тавонистем ки ба он ғолиб оем. рақобати охирин дар мусобиқа финали вазни ҷамъи 100 килограмм буд. ду паҳлавони қавиирода Дадахон Қурбоналиев ва Муҳаммадрасул Давлатов барои зинаи аввал вориди майдон шуданд. рақобат бисёр ҳам пошида ҷараён гирифт. дар вақти асосӣ ғолиб муайян нашуд ва идомаи сабқа дар дақиқаҳои тиллоӣ сурат гирифт. дар вақти тиллоӣ Дадахон Қурбоналиев тавонист имкониятро истифода бурда имтиёзи вазари ба даст орад ва ғолиби рақобат гардад. бо ҳамин медали тиллои вазни ҷамъи 100 килограмм насиби Дадахон Қурбоналиев шуд. вайҷо билохира Дадахон Қурбоналиев аз рӯи таҷрибаи доштааш мо хела ана машқҳои дастаҷамона карда будем. устод Ризқиддин Раҷабов мо як 3 моҳ пеш буд дар гӯштини қазахкура чемпионат Осиё буд, ҷои дуввум шидем. омадагимон хуб буд, беҳтар буд. ина ай дастаи минтақаи Рашт буд. ӯ ҳам паҳлавони хуб буд, варзишгари хуб буд. хела ана гӯштимон сахт давом дод. ана дақиқаи охирон буд. ҳай мо дастбало шудем. мо барои мусобиқае ки ҷумҳурия хеле тайёрии хуб дида будем. хусусан дастае ки ман шахсан худам дарс метиҳам. дар ҳама вазно яъне ки варзишгарон доштем, ба ғайр аз вазни то 81 кило яъне ки фаворит меган надоштем. дигар дар ҳама вазнода мо финалист доштем. чӣ гуна натиҷа нишон дод? натиҷа яъне ки агар гирем 2 тилло ана як ростига боз ҳисоб накардам. ба ғайр аз вазни 81 дигаро ҳама дар финал буданд. яъне ки 60 Софиев ҷои якум, 66 Абдушукуров ҷои дуюм. як мутаассифона 73 кило яъне ки дар вазни 73 кило аз паҳлавони пуртаҷриба ва тайёре ки аз беруну аз Гранслам дигар мусобиқо медал меорад. Аҳмади Масуд пеш аз ба финал ғалат бардоштагӣ буд. мутаассифона ҷои дуюм. вазни то 90 кило Музамил Каримзод ҷои дуюм. баъд Назиров Ёқубҷон ҷои сеюм. вазни то 100 кило аз ҳама вазне ки дар онҷа боз натиҷаи наст бояд медодем. ҷои дуюм шуд мутаассифона ва ҷои дуюм Алимардонов Сайҷамол ва ҷои сеюм Абубакр Кубир ва дар вазни мутлақ яъне ки вазни сангин Дадахон Қурбоналиев ҷои якум. ҳамин тавр рӯзи дуюми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон низ бо рақобатҳои пуршиддат, лаҳзаҳои хотирмон ва муайян шудани беҳтаринҳо ба анҷом расид. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон на танҳо майдони рақобат, балки ҷашни ҳақиқии варзиш буд. ҷашне ки дар он ирода, сабр ва муҳаббат ба варзиш дар ҷои аввал қарор дошт. мусобиқае ки наслҳоро ба ҳам овард ва боз як қадами устувор дар роҳи рушди ҷудои тоҷик гардид.